ассалому алайкум мухлисои канали Савдотиҷа ва касабардори азиз чӣ хелен созаин хубен саломатиётон хубай настринотон созай вақтотон хушай зинда бошен дӯстони азиз дар имрӯза навор гӯш кунем ки ма дар чӯрӯи кардагам ва чира гап мезанем дар имрӯза навор бардори азиз мерседеси спринтер астай трактори МТЗ 82 астай замини арзон астай дар ноҳияи вахш замини арзон астай дар ноҳияи фархор олами дарвозаҳо астай дар шаҳри Душанбе ози дар ин видео гапш мезанам ду хонаи заминияй дар ноҳияи вахш се хонаи заминияй дар шаҳри Душанбе квартирои арзон астай дар ноҳияи шаҳри Душанбе ва шаҳри Турсунзода қизиқи видео ҳамия ки аз замини фурӯшияи 33000 сомон замине бардори азиз 33000 сомон ам видеода гапш мезанам ва якомната квартира 130000 сомонай ва дигар чизои арзон амроӣ кардаган видео имрӯзаро ба қизиқ то охиша тамошо кунед ягон чи фурӯшӣ дошта бошед дар номерои WhatsApp бинависед ма реклама мекунам дӯстони азиз амун лайкҳоро фаромӯш накунед касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунед ами канал ягон рӯз ягон чизи арзон мехаренда мерем усустак дӯстони азиз пешаи хонаҳоро сар кардан барои шуморо олами дарвозаҳоро реклама мекунем хеле дарвозаҳои фасон бардори азиз мумкин дар ин канали Савдотиҷӣ бибиненда дарвозаҳои качественные бардори азиз дарвозаҳои беҳтаринай адреси шаҳри Душанбе доставка установкаш бепулай айшоти ами бародаруай фақат шумо бардори азиз бибинен дарвозаҳоро ни заказ кунен тайёр мекуна меора мечаспона бепул адрес бардори шаҳри Душанбе чӣ хеле гуфтум нархи навош айрӯи размераша айрӯи ғавси оҳанаш фарқ мекардай ай 5000 сомон то 50000 сомона доранд доставка установка дар шаҳри Душанбе ҳастай чизе ки ай оҳан тайёр мешавад бардори азиз мегам мекунем метем беғарзи дарвоза бо бисёр чизорам ана тайёр мекардиян адреси ам бардори шаҳри Душанбе на мисол занг бизанед маслиҳат кунед дӯстони азиз ки мегзарем ба хонаҳои фурӯшӣ амун телевизора пастар кинен чойи кабута дам бидозен мерем усуста хонаи фиши қарордора дар шаҳри Душанбе поёни бозори Корвон рӯпарои мошин бозор лави раи Калон дабудай 2 сотиқ заминда се дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ соҳибхона мега ки хонаҳо ремонт кардагиай ову светиш ҳастай ҳуҷҷатҳош 100% гирди хона ва круг маҳкам будай ба семен блок чӣ хеле десен нархи навош бардори азизам 165000 сомонӣ гуфтагӯ 165000 сомон шаҳри Душанбе поёни бозори Корвон рӯпарои мошин бозор лави раи Калон хулоса хона точкаи зур давудай ина ремонти даранаш медро ё зиндагӣ мекунӣ маълумот дар бар экран нависагин пули урусчам нависагин бардори азиз номерои телефонаш имо WhatsApp дора ана занг зада хонаи арзон ай шаҳри Душанбе бихарен поёни бозори Корвон дӯстони азиз видеои пешнаро аҳамият додам бисёри бардор мегӯянд ки шаҳри Душанбе хонаи заминӣ бисёртар бон ина бардори азиз бо як хонаи арзони дига баҳри шумо реклама мекунам бо диққат гӯш кунед хонаи фиши қарор дорад дар шаҳри Душанбе деҳаи Алабайтал бари мошин бозор 2 сотиқ заминда се дар хона кардагӣ ба ният дар дурунаш будай хонаро бардори азиз полни евро ремонт кардагиян ову свеч мега ҳастай ҳуҷҷатҳош 100% гирди хона маҳкам кардагӣ ҳоҷатхонаш берун дабудай нархиш 106000 сомонӣ касе харидор бошем бардори азиз айноми канали Савдотиҷа гап занен шумо да бо арзон мекуна инами номерои мегафони десем бардори азиз имо WhatsApp ам дора 160000 сомон занг зада маслиҳат кунед дӯстони азиз мегзарем ба се мелони имрӯза як хонаи фасони хушрӯи дигара гап мезанем бо диққат гӯш кунед хонаи фиши қарор дорад дар шаҳри Душанбе поёни бозори Корвон бари мошин бозор дабудай 2 сотиқ заминда ду дар хона кардагӣ ба ният дар дурунаш будай ремонташ шпаклёвка задагӣ сафед кардагӣ тайёрай ову свеч мега ҳастай ҳуҷҷатҳош 100% гирди хона маҳкам кардагӣ ҳоҷатхонаш дар берун шай нарша бардори азизам 83000 сомонӣ мега ина бардори азизам бо мегӯянд ки Савдотиҷа хонаи арзон намемонӣ ина марҳамат занг зада 83000 сомон хонаи арзони фасони хушрӯ бихарен поёни Корвон бари мошин бозор дай маълумотша дар бар экран нависагин пули урусчам ҳастай номерош имо WhatsAppаш
кор мекуна, номерош ҳам кор мекуна. Бардурои азиз, занг зада маслиҳат кунед. دوستانی عزیز، اگه مگذاریم و چهارم اعلان امروزا همون یاد دونه لایک بپلا بجخنه و در کامنت ها بنویسین که اگه اچکیوتا پرکاد نمیتی. شوخی میکنم شیرینار و خانه نوبتی را گوش کنین. خانه افشقه را در نوحیه وخش سنتری رایون پیش مکتب یک. 5 سوتیق زمینه یا در خانه داره میگه ریمونتش یورا ریمون کردگی زمانوی پول سیتکه قطعی بیابته و بدرو زندگی که او سویچ میگه هست اوجاتور 100%، آشخانه، بانیا، حجتخانه، علفخانه، اوغل، درختای میوه دهنده داشته. نقشه میگه که 230,000 سامانیش بگو. 230,000 سامان میگه. بردور عزیز، کسی خریدار باشین زنگ بزنه، میگه که نمره رای کانال سعودو تیجی گرفتم شما دا ارزان میکنه. نمره تاجیکستان شما است، نمره رسیاش دا ایمو واتساپ داره. بردور عزیز، نوحیه وخش سنتری رایون دا پیش مکتب یک دا جای زور اینکی. و چه چپ خیلی کافه تل خبزه که با فکرم خوب برده سای میگذاریم با یک زمینی ارزونی دیگه. خیلی زمین خیلی نرخ فقط در می کانالی بچه اشکی دور میبینیده شیرینار. زمینی چه قرار داره در نوحیه وخش پیش بازاری بغره. обши бардурои азиз 40 сотиқ заминай 15 сотиқ заминаш сертификат дора. овсуеч мега ҳастай ҳуҷҷат дора, заминаш риждай мешава ки бигирива хонара сар кунӣ. дӯстони азиз, ҳамагӣ 40 сотиқ заминай ана ҳамаша 53000 сомонӣ мефурӯшаша. 40 сотиқ замин 53000 сомон арзон мешава, 15 сотиқ заминаш сертификат дора. маълумоти бештара бардурои азиз занг зада ба телефон мегирен. номерои тоҷикистон шамастай, номерои россияшда имо ватсап дора. бардурои азиз занг зада маълумоти бештара чӣ хеле гуфтам бигирен. دوستانی عزیز، در این ویدیو کوارتیروی ارزان هم هسته. برای همون تا آخر ویدیو را تماشا کنین. خیلی یگون چیز ارزان میخرینده کسی که پیسه را جمع کردگین. دوستانی عزیز، خانه فروشی قرار دارد در ناحیه وخش، جماعت 20 سالگی، دهه بوستان ده. 8 سوتیق زمینه در خانه فسانی خشرو کردگی، حوزی 10 تانه ها داره. بردور عزیز، نرخش 63000 سامانی میگه. اینا بردور عزیزم 63000 سامان. کسی خریدار باشین با سودا میشوه. پول روسی قطعی 443000 روبل میشیده. نمره تاجیکستان شما است، نمره رسیاش ده ایما واتساپ داره. بردور عزیز، ناحیه وخش، جماعت 20 سالگی. 8 سوتیق ایده در خانه چه خیلی گفتم 63000 سامان. زنگ زده مصلحت کنی. دوستانی عزیز، دیدن چه خیلی ارزان ای. خانه های ارزان، ماشین های ارزان، مثال انا زمین های ارزان، کوارتیرهای ارزان مدگرنی بسیاری میکنن. انا کسی که پادپیساتسیا کردگی اوج خودش میدونه که ایامی کانال یگان روز یگان چیز ارزان میخرده. برای من بردروی از اگر شما پادپیساتسیا کردگی نباشین، این پایین در کنوپکای پادپیساتسیا را بجخین. ایامی کانال ایکی جایی که مثال زمین خانه کوارتیر گفته سه یگان روز ایامی کانال ان شاء الله که میوین. برای همو وقتتون نمیگیره. دوستانی عزیز، همو یاد دونه لایک بپلا بجخین، پادپیساتسیا کنین، ویدیوی ما شما در رفتن میگیره. و یگان چیز فروشی داشته باشین، نمی نمره دست بردروی عزیز در واتساپ شروع کنین. ما رکلام میکنم. نوارا دوام میتیم. بردروی عزیز، انا که گوش کنین. تراکتوری فروشی امتیاز 82 سالی برآمدش 1989 های سوزشوارش سرالکا موتورش سازای میگه. коробкаш механик состояние баллонои қафош 100%. баллонои қафош 100% состояние бидай, баллонои пешаш 80%. адрес бардуро ноҳияи тоҷикобод да қарор дора. нархи навош бо маслиҳатай. ина бардурои азиз, ана нархи навош бо маслиҳат, яъне ки цена договорной. занг зада мисол нархи навоша ва дигар маълумотоша мегирен. дута рақамош ҳаст бардурои азиз. занг зада трактори МТЗ 82 бихарен. 1989 солай. бардурои азизам, мегзарем ба 8 эълони имрӯза. як квартираи арзона гап мезанем. бо диққат гӯш кунен. квартира фиши қарор дора дар ноҳияи рӯдакӣ, кӯчаи табибон, ай сентри район 2 километр дур будай. доми 2 этажа.
сехонага квартира дар 2 этаж қарор дора 100 квадратни метрай. Ремонти хона беҳтарин хеле ки дар сурат десен. Овсвич мега ҳастай ҳуҷҷатҳош қоидавияй. Кухни, баня, ҳоҷатхона доштай. қариби домда, магазин, мактаб, садик наздик бидай. Нархш бардурои азизам 200,000 сомониш мега. нархи зурне ки сехонага 2 этаж ноҳияи рӯдакӣ нархиш 200,000 сомон. ва бардурои азиз ремонтшам беҳтарин бидай. ҳамаи чиз наздик ай. мисол магазин, мактаб, садик наздик бидай. номраи телефонуш ҳастае бардурои азиз занг зада маслиҳат кунед. пули урусчам дар бар экран навистагием. бардурои азизам ананаҳам элона тамошо кардеса бошем биге ки о ака тамошо кардесам. мегзарем ба як замини арзони дига. срочни айне ки срочни фаврия бардурои азиз. срочна замини фиши қарор дора дар ноҳияи Фархор пеши Шанбе бозорда. ноҳияи Фархор пеши Шанбе бозор. 8 сотиқ заминаи фундаментои хонач хеле ки десен рехтагиай, 2 мошин санг овардагиай, свет дора бардурои азиз, овуш я 500-600 метр дур будай. раи калонам бардурои азиз дарами пешай мега. нархиш 33,000 сомонӣ мега. ина бардурои азизам касе ки ай ноҳияи Фархорем бардурои азиз ана заминхар бошен, фундаментои хона рехтагӣ, санг овардагӣ, свет дора мега. овуш хай камтар дур будай мисол ова мекаши миёри хам шланқати форат мекаши миёри. нархиш 33,000 сомон. бовар ки беҳтарин нархае. беҳтарин нархае бовар ки. вале хел бародро мега ки кошке ки мисол ай душанбе мешиди ё кошке ай ноҳияи рӯдакӣ мешидам ин замин мегам бисёр шоли меган дар комментария. барои он бардурои азиз касе ки ай ноҳияи Фархорен замини арзон ай даст натем бишхи. хели нарх як мада меғелта. занг зада маслиҳат кунем пули урусчам дар бар экран навистагием. бардурои азизам мегзарем ба 10 элони имрӯза бо диққат ами элона гӯш кунед. Мерседес Спринтер соли баромадаш 1999 сӯзишвориш дизел, коробкаш механик, ҳуҷҷатош 1 сола. соҳиби мошин мега ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. адрес бардуро шаҳри Душанбе, нархиш 45,000 сомонӣ мега. 45,000 сомон касе харидор бошен арзон мешава. ина бардурои азизам ҳамин видеоро падлица кунен ягон бародарда яке мисол ҳамин Мерседес Спринтер дар корш боша, ҳамин видеои мада медроява ҳамин Спринтер мисол мошина мехара. беҳад я нархи зурда хулоса. пули урусчам дар бар экран навистаги номрои Тоҷикистонош, номрои Россияшда WhatsApp дора бардурои азиз занг зада Мерседес Спринтера бихарен. бисёри бардурои ғариб мон хоҳиш мекунанд ки акай шаҳри Душанбе квартираи арзон бумон. гап нест бардурои азиз аст ки ҷое ки мисол квартиратон дар кораи комментария да бинависен. ин квартира десен қарор дора дар шаҳри Душанбе, як хонага квартира дар 1 этаж қарор дора 36 квадратни метрай. дом новостройка квартира без ремонт коробка. соҳиби квартира гуфтагие ки шаҳри Душанбе фабрика повороти Ленинграда қарор дошта срочнияй об свет канализатсия дора мега. ана шкатур монтаж перегородкаш кардагӣ, дар трезори главниш часпондагӣ, ҳуҷҷатош мега техпаспорт мисол ҳуҷҷатгузориш да ҳамин нарх мебошад. маълумоти бештар аз занг зада ба телефон мегирен. нархиш 130,000 сомонӣ мега. арзон мисол мешава намешава навистагӣ нест бардурои азиз. 130,000 сомон пулша гуфтесай. агар харидор бошен занг зада маслиҳат мекунед. бардурои азизам мегзарем ба эълони навбатӣ. ин квартира десен қарор дора дар шаҳри Турсунзода, як хонага квартира дар 2 этаж қарор дора 33 квадратни метрай. дар 4 микрорайони шаҳри Турсунзода буда рӯ парои мактаби 75. дом новостройка квартираро нав ремонт кардагие мега. соҳиби квартира бардурои азиз бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагие ки ҳамаи шароитҳоро дора. нархиш 170,000 сомон. бисёри бардуро дар видеои пешина хоҳиш карда буданд ки ай шаҳри Турсунзода мисол квартираи арзон бумон. ина бардурои азиз марҳамат занг бизанед. соҳибхона гуфтагие ки ҳамаи шароитҳоро дора. 170,000 сомон. мумкин хая бардурои азиз ягон сомонша арзон кунад. занг зада маслиҳат кунед. сони азиз ба навори хонаҳои фурӯши имрӯза аз куҷое ки мошин, замин, хона, квартираи фурӯшироӣ кардан ҳаракат кардам барои шуморо нарх навоша гуфтам. фикр мекунем ки хая нархҳои зур буд. хая ки маъқул шид нашид барои ами дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор ҳамун як дона лайки бепла
قاشقچه شکرخری قطی بزنید. و کسی در کانال ما مهمان برداری عزیز مثال پادپیسه کردگی نباشین کانال ما دا خواهش میکنم پادپیسه کنین. همین ویدیوهای ما یگون روز یگون چی ارزان میخرین دا برداری عزیز. لایک را فراموش نکنین و از کجای خانه زمین کوارتیرتون در کره کامنتر دا بنویسین. و اگر پابیسون هم میکنیم کسی تا آخر ویدیو را قدیما چقچق کرده تماشا کردین در کامنتر رقم 512 را بنویسین. من میفهم که شما تا آخر ویدیو را تماشا کردین. خداوند همه ما و شما را نگهبان باشه. در کجای باشین همیشه سربلند و خانه آباد باشین. خودتون احتیاط کنین. سونی عزیز خیاک.